солҳои охир дар радифи забонҳои русӣ ва англисӣ инчунин омӯзиши забони чинӣ низ миёни ҷавонону наврасони тоҷик хеле зиёд ба назар мерасад. мувофиқи маълумотҳои омории соли 2020 забони чинӣ яке аз серистифодатарин забонҳои ҷаҳон буда тақрибан 1,4 миллиард сокинони сайёра ба ин забон гуфтугӯ мекунанд. ҳамзамон забони чинӣ яке аз 6 забони расмии созмони милали муттаҳид мебошад. дар тоҷикистон шумораи марказҳое ки забони чиниро меомӯзонанд зиёд гашта ҳамасола ҳазорон нафар ҷавонону наврасон ба онҳо ҷалб карда мешавад. яке аз марказҳои бузурги омӯзиши забони чинӣ дар тоҷикистон маркази таълимию фарҳангии конфутсияи назди донишгоҳи миллӣ мебошад ки аз соли 2008 инҷониб бо дастгирии раёсати донишгоҳ фаъолият намуда ҳудуди 10 000 донишҷӯи тоҷик дар он забони чиниро аз худ намудааст. нуқтаи дигари ин марказ дар заминаи донишкадаи фановарии кӯҳии шаҳри Бустони вилояти Суғд фаъолият карда истодааст. мувофиқи маълумотҳои оморӣ дар ин марказ зиёда аз 36 омӯзгорони забони чинӣ ки шаҳрвандони ҷумҳурии мардумии чин мебошанд ба тадрис машғуланд. шумораи шавқмандони ин забон бошад рӯз аз рӯз зиёд шуда истодаанд. маркази таълимию фарҳангии конфутсияи назди донишгоҳи миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар дохили бинои факултаи фалсафа воқеъ буда дар радифи донишҷӯёни донишгоҳ инчунин наврасон низ ба он ҷалб гашта забони чиниро аз худ менамоянд. валиев фирдавс ва сорбон рустамов донишҷӯёни фаъоли ин марказ буда аз соли 2017 инҷониб ба омӯзиши забони чинӣ машғуланд. ба гуфтаи онҳо донистани забони чинӣ барои нақшаҳои ояндаашон хело муҳим аст. ман рустамов сорбон донишҷӯи курсидои донишгоҳи миллии ҷумҳурии тоҷикистон факултаи забони русия ихтисос хитоби тарҷумон ва боз ман дар маркази омӯзиши забони хитоби бо номи конфутсия назди донишгоҳи миллии ҷумҳурии тоҷикистон таҳсил менамоям. ино бар сабабе ки ихтисоси ман забони хитобӣ мебошад ман мехоҳам хитобиро хуб омӯхта дар оянда ба давлати хитобӣ рафта дар он ҷо магистратураи худамро давом диҳам. дар маркази таълимии конфутсия донишҷӯён аз рӯи барномаи HSK ки иборат аз 6 зина мебошад таълим мегиранд. пас аз 2 соли таҳсил аз рӯи барномаи мазкур онҳо метавонанд бемонеа бо забони чинӣ гуфтугӯ намоянд.我就是2017年9月1号来孔子学院学习汉语，我已经在这里1年多了，就是和老师们工作，就是我是学生会，然后我就是3年多了学习汉语，我在这里过了 HSK 4级，然后我们的课是在1个星期3次，1个半小时，我们的所有的老师们就是从中国来的。他们都是很热情、有礼貌、特别好的人，谢谢大家。大家好，我叫阿卜杜罗汗，名字叫杜加若。我从2015年在孔子学院学习到现在已经4年多了。我是中学生，10年级。我打算中学毕业后也想出中国留学。我非常感谢孔子学院的老师们，他们每次支持我，所以我也想出中国以后帮助他们。дар маркази таълимию фарҳангии конфутсия забономӯзон ба ҷуз омӯзиш инчунин ба дигар навъи машғулиятҳо аз қабили расмкашӣ, чорабиниҳои фарҳангӣ, варзиш, фаъолиятҳои тарҷумонӣ ва ғайраҳо ҷалб карда мешаванд. яке аз рӯйдодҳои муҳиме ки ҳамасола дар марказ қайд карда мешавад ин таҷлили рӯзи забони чинӣ мебошад ки ба 20 апрел рост меояд. номи ман Абдуллаев Муҳаммад 2019 сол дар маркази институти конфутсия дохил шудам. масола мо 20 апрел рӯзи забони чиниро ҷашн мегирем. мо дар ин рӯз машғулиятҳои гуногунро ташкил мекунем.